ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Сифати фаъолияти мақомоти қудратӣ, фаъолияти мақомоти давлатӣ, дараҷаи саводнокии коргарони он дар кишварамон албатта ки ба ҳама маълум аст. Аз ин рӯст ки шахсон ба ҳар роҳ восита, чӣ дар шабакаҳои интернетӣ, чӣ дар суҳбатҳои рӯбарӯ, чӣ дар ба воситаи ягон кас дар бораи фаъолияти чунин коргарон, дар бораи худи умумии фаъолияти ҳамин мақомот фикру ақидаҳои худашонро иброз медоранд. Ва яке аз намуди иброз кардани чунин фикру ақида ин таҳқир кардани намояндаи ҳокимият мебошад, вобаста ба фаъолияти хизматиаш. албатта моддаи 30 сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон озодии сухан, озодии баёнро кафолат додааст. вале ин маънои онро надорад ки дилхоҳ шахсро, аз он ҷумла намояндаи ҳокимияти давлатиро мумкин аст ки вобаста ба фаъолияти хизматиаш таҳқир кард. барои ин кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятиро муқаррар кардааст ки дар бораи он мо дар поён гап мезанем. вале воқеият чунин нишон медиҳад ва воқеият шахсро маҷбур мекунад ки фикри ақидаи худро дар кадом шакле ки набошад, ҳатто дар шакли таҳқир кардан низ ба корманди мақомот, ба корманди ҳокимияти давлатӣ бирасонад, чунки норозигии худро аз ин фаъолияти ӯ нишон медиҳад, норозигии худро баён мекунад. Чӣ бояд кард ки чунин ибрози ақида, яъне ки таҳқир, ин ҳам як ибрози ақида аст, сабаби ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бо моддаи 330 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон сабаб нашавад ва шумо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ накашанд. дар ин бора дар охири барнома мо гап мезанем ки чӣ бояд кард, чӣ хел ақидаи негативӣ ё ки манфии худро иброз дошт ба корманди мақомоти қудратӣ ё ин ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ. инак як бор дигар мегӯям ки ибрози ақида, озодии баёнро сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 30 кафолат додааст, вале он маънои онро надорад ки касеро таҳқир кардан мумкин бошад, новоста аз он ки вай коргонади мақомоти ҳокимияти давлатӣ ҳаст, қудратӣ аст ё ин ки шахси оддии бемансабу бевазифаву бе ягон ваколат. пеш аз он ки ба таҳлили ҳамин модда сар кунем, мехостам ки дар бораи модда ду маълумот барои шумо расонам ки моддаи 330 кодекси ҷиноятӣ чӣ ном дорад ва чӣ ҷавобгарӣ ҳаст барои таҳқир кардан. ва баъд мефаҳмем, ба қисмҳои алоҳида ҷудо мекунем, мефаҳмем ки намояндаи ҳокимияташ чист, таҳқираш чӣ ҳисоб мешавад, ваколатҳои хизматӣ чист ва дигар нозукиҳои ҳамин модда. инак моддаи 330 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон номаш таҳқири намояндаи ҳокимият аст ва аз ду қисм иборат аст. қисми якум мегӯяд ки таҳқири оммавии намояндаи ҳокимият ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ ё вобаста ба иҷрои онҳо ба корҳои ҳатмӣ ба муҳлати аз 180 то 240 соат ё ҷарима ба андозаи то 32 000 сомонӣ ё ин ки то 64 000 сомонӣ ва мумкин ки то 2 моҳ ҳабс низ карда шавад. қисми дуюми модда мегӯяд ки таҳқири намояндаи ҳокимият дар баромадҳои оммавӣ, асарҳои ба таври оммавӣ нишон дода шуда дар воситаи ахбори умма ё дар шабакаҳои интернет. дар ин ҷо ҷарима аллакай аз 64 000 сомонӣ то 96 000 сомонӣ мешавад. ҳабс мисол аз 2 моҳ то 6 моҳ мумкин шахсро ҳабс кунанд ё ин ки ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум кунанд. яъне ки ду намуди ҷавобгарӣ ҳаст вобаста аз ду намуди таҳқир. таҳқири оммавӣ, яъне ки дар назди омма таҳқир кардани намояндаи ҳокимият ё ин ки таҳқири оммавӣ дар баромадҳои оммавӣ, дар митингҳо, дар гирдиҳамоиҳо, дар ягон баромадҳо ё ин ки дар асарҳои оммавӣ ба таври оммавӣ нашр шуда. чиро дар назар дорад? дар назар доранд маҷалаҳо, газетаҳо, ягон барномаҳои телевизионӣ ё ин ки дар шабакаи интернет, дар комментарияҳо. мисоли оддӣ прокурори генералиро нишон медиҳанд мухолифон
کارش رو تنقید میکنن و کسی در اونجا تحقیر می‌نویسه که این آدم فلان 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 است و این خیلی است و اون خیلی است. لیکن در جمع سخن رو نمیبریم برای که یوتیوب الگوریتم دارد، ممکن که برنامه ما رو قطع کند و نابود سازد. برای همین خودتون خیلی صفحه میره. آدمی که در کامنتاری می نویسد این تحقیر عمومی حساب می شود در شبکه‌های اینترنت. اکنون بیاین ببینیم که تحقیر عمومی گفته چی رو میگویند، نماینده حکومت گفته چی رو میگویند و اجرای وظیفه خدمتی. این سه چیزی اساسی باید باشد، یعنی که تحقیر باید عمومی باشد، یک به یک با نماینده حکومت دولتی اگر ایستاده شما با او رو دشنام دهید، قبیح دشنام دهید، چیزی که گوید، این تحقیر عمومی نمیشود، برای اینکه در اینجا عموم نیست. حتما باید یک شخصی الوهیده که نماینده همون حکومت دولتی نباشد، نماینده همون حکومتی که شما نفری آن رو تحقیر دارید نباشد حساب میشه. شخصی عموما بگونه در همون مورد عمومی حساب نمیشه. تحقیر یعنی که با الفاظ قبیح پس زدن شأن و شرف و بروی مخصوصا همین کارمند، نه اینکه مقامات. مثال شما اومده گوید که وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان فلان و فلان است، این تحقیر عمومی حساب نمیشه. اگر شما مخصوص به یک آدم مراجعه کرده گوید، مثال به رحیم زاده رمضان فلان فلان است گوید، یا اینکه کارمندی PPS که شما رو بازداشت کرد، مثال وقتی که شما یگان عمل غیر قانونی کردید او باشی کردید، مایده او باشی کردید، یا اینکه عملی امر قانونی او رو اطاعت نکردید، راه رو از دیگر جای نالازمه گذاشتید و با شما اشارت کرد که این خیلی نگذارید، مثال بر راه دیگر گذاشتن لازم است، شما تحقیر کردید و حقارت کردید شخصا همون رو، در همین مورد تحقیر حساب می شود. و نماینده حکومت، یکی از مفهوم‌های دیگر که نماینده حکومت کیست؟ نماینده حکومت این شخص حساب می شود که در حکومت دولتی کار میکند. ما میدونیم که سه نمود حکومت دولتی است: قانونگذار یعنی که در پارلمانت، اجراییه شخصانی که در مقامات اجراییه کار میکنند، چه از سطح بالای تا مقامات اجراییه محلی، دپوتات و رئیسان شهر و جانشینان آنها و دیگر و دیگر، و حکومت سودی هست، سود، کارمندان سود و دیگران. یعنی در همین جا باید مقرر کرده شود که شخصی که تحقیر کرده شد نماینده کدام حکومت است و در حقیقت که اون در همون مورد وظیفه خدمتیش رو اجرا میکرد. باید گفت که در مثال نماینده حکومت البته که کارمندان میلیسیا، کارمندان مقامات قدرتی، کارمندان یگان نهادی تفتیشاتی، امردهی، نظارتی نیز داخل میشوند. از آن جمله کارمندان پروکراتور، کارمندان کمیته انداز و دیگر و دیگر و دیگر. یعنی که در عموم چونین نماینده حکومت دولتی باشد که حقوقی به شما شهروندان عادی امر دادن رو دارد. در اینجا امر دادن رو باید تقسیم کرد که کارمندی نماینده حکومت دولتی البته که حقوق امر دادن به زیر نفران خود دارد، زیر دستان خود دارد، ولی در این موردی که ما میبینیم باید نماینده حکومت دولتی شخصی باشد که به شخص عادی، به شخصی که از جهت کار با او وابسته نیست، زیر تابع او نیست، حقوق امر دادن را دارد. چون این امر البته که کارمند میلیسیا دارد، کارمند پروکراتور دارد، میتواند آمده کارخانه شما رو در بابت تفتیش کردن رعایت قانونگذاری یک نظارت کند، بیند. البته که برای برطرف کردن حقوق ویرانکنی ها میتواند که به شما امر دهد. کارمند مقامات قدرتی، کارمند میلیسیا، کارمند مقامات ضد ساختار و هاکذا. در اینجا خیلی که گفتم وابستگی اساسی برای که به همین ماده اساسی شخص را به جوابگری کشند همین ماده ها هست، همین مفهوم ها هست. تحقیر باید عمومی باشد. تحقیر یعنی که سخنهای قبیح گفته شوند و این سخنهای قبیح
шахсан ба шахси муайян равона карда шуда бошанд, ба он шахси ки нисбаташ таҳқир шудааст бояд дар мақомоти қудратӣ кор кунад ва ҳангоми иҷрои вазифа бошад. агар корманди мақомоти қудратӣ бошад ва ҳангоми иҷрои вазифааш набошад, кораш тамом шуда бошад, дар бозор бошад, дар чӣ мегӯянд отпуск бошад, дар ин маврид шуморо бо моддаи 330 наметавонанд ки ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашанд. мегузарем ба тафсири он ё ин ки таҳқиқи он ки ҳамин амал аз ҷиҳати субъективӣ ё ин ки аз ҷиҳати содир кардани он чӣ маъно дорад. таҳқиқи оммавиро шахс хост намекунад, дидаву дониста мекунад. чӣ хеле ки гуфтем, ин таҳқир ҳам ин ибрози ақида аст, ибрози ақидаи негативӣ ё ин ки ибрози ақидаи манфӣ нисбати ҳамин шахс, нисбати фаъолияти ҳамин шахс ва дигару дигараш. албатта ки бисёртар ба ҳамин таҳқир кормандори мақомоти қудратӣ аз он ҷумла ва аз ҳама бештар кормандони милитсия рӯбарӯ мешаванд. ин вобастагӣ аз чӣ дараҷаи саводнокии ҳуқуқии худи мардум ҳаст ва аз дараҷаи саводнокии худи кормандони милитсия ки бисёрашон саводи кофӣ бисёрашон саводи кофӣ надоранд. ҳамон кормандони дараҷаҳои поёнда кор мекардагӣ, дар сатҳи поён кор мекардагӣ, мисол аз гаи оғоз мекунем то кормандони ППСу дигару дигар дараҷаи кофии ҳуқуқӣ надоранд. На дар бораи қонун, дар бораи милитсия тасаввуроти аниқ доранд, на ҳеҷ чиз. албатта ин омилҳои худро дорад, омилҳои хештаборбозиву маҳалбозиву дигару дигар. ва вақте ки онҳо ягон вазифа мегиранд, фикр мекунанд ки онҳо ҳокими ҳамон маҳалла ҳастанд ё ки ҳамон кӯча ҳастанд ё ки ҳамон минтақа ҳастанд ва албатта аз ҳадди ваколатҳои худ мебароянд. дар ин маврид шахс ба ҳаяҷон меояд, шахсе ки нисбаташ чунин ҳуқуқвайронкунӣ аз тарафи корманди мақомот мешавад ва албатта ки табиист ки ӯро таҳқир мекунад. чӣ бояд кард ки таҳқир шуморо ба зиндон набарад, шуморо боиси 96,000-94,000 сомонӣ ҷарима супоридан набошад? ва агар шумо дар ҳақиқат аз кирдори корманди мақомот ки корманди намояндаи ҳокимияти давлати норизо бошед, чӣ роҳ ҳаст? якум роҳ ва ин роҳи қонунӣ аст, шикоят бурдан аз кирдори ҳамин шахс ба сардори ӯ ё ки ба прокуратура. бевосита ба прокуратура метавонед ки оиди кирдори ҳамин шахс шумо бо ариза муроҷиат кунед. ному насаби ӯ, агар дар баданаш ҳамон жетон бошад, рақами жетонро гирифтан дар кор, бояд ӯро талаб кард ки шаҳодатномаашро нишон диҳад, ному фамилияшонро бояд шумо бигиред. шаҳодатномаро албатта ки ба шумо ба муддати лозима пешниҳод кунад ба таври кушода ки шумо ному фамилияи он одамро нависед, мақомот вазифаашро нависед, рутбаашро нависед, дар куҷо кор мекунад, ба сифати кӣ кор мекунад ва дигар маълумотҳои ӯро нависед. сабт кунед ки ҳодиса кай рух дод, ҳуқуқвайронкунӣ аз тарафи он кас, дар куҷо рух дод, шахсони холис, шоҳидонро ном навис кунед ва бо ариза муроҷиат кунед. ин роҳи якумаш аст. ва роҳи дуюмаш, агар ҳамин қадар ки шумо дигар наметавонед бетаҳқир бошед, шумо метавонед ки ҳамин таҳқири худро ё ин ки ба таври қонунӣ гӯем ибрози ақидаи манфии худро нисбати ҳамин шахси муайян ба таври пинҳонӣ, ба таври пардапӯш гӯед. яке аз сабабҳое ки амали шуморо ҳамчун таҳқир гуфта банду баст мекунанд мақомотҳои қудратӣ, ин ба таври қотеона гуфтани таҳқир аст. яъне ки ба мисоли оддӣ ту хар будааст, фалон одам хар аст, мисол мегӯем, аблаҳ, хар, буз, гӯспанд, ҳамин хеле чизо. дар ин маврид агар шумо ҳамин бояд таҳқир кунед, шумо ҳаминро бояд пардапӯш карда гӯед. бо истифодаи ибораҳои ман фикр мекунам, оё шумо фикр намекунед, ҳамин хел ман фикр мекунам ки фаъолияти шумо ва ҳамчунин илми шумо ба монанди як фаъолияти хар аст. оё фикри ман дуруст аст ё ки не? мо медонем ки раиси ноҳияи мисол фалон дузд аст.
ҳама каса дар бораи ин гап мезананд, дар мақомотҳои қудратӣ ҳаст. ман фикр мекунам ки ин одам як дузду, як қаллобу ҷинояткору аблаҳ будааст. шумо чӣ фикр мекунед дар ин бора, тамошобинони гиромӣ ё ин ки подписчико гуфта дар комментария дар ягон ҷо ҳамин суханонро менависед. яъне ки шумо ҳам фикратона гап мезанед, ҳам гӯё савол метиҳед, шумо қотиёна гап назадед. ин асосан дахл дорад ба ҳамон комментарияҳое ки мардум менависад. хубтар мебуд ки мардум дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ бештар медонистанд ва ҳамин роҳҳоро истифода мебурданд. чунки агар нисбати шумо парванда бо моддаи 330 чихеле ки гуфтем оғоз карда шавад, мумкин аст ки бо муддати то 2 сол шахсро аз озодӣ маҳрум кунанд ва инчунин мумкин аст ки то 96 000 сомонӣ ӯро ҷарима банданд. ин буд дӯстон дар бораи моддаи 330 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳқири намояндаи ҳокимият ки маълумоти кӯтоҳ мо барои шумо тайёр кардем. агар шумо илова дошта бошед, метавонед ки дар бораи роҳҳои таҳқир намудан ё ин ки ифшои ибрози ақидаи манфии худ нисбати корманди мақомоти ҳокимияти давлатӣ дар ҳамин ҷо нависед ки боз кадом роҳҳое ҳаст ки ақидаи худро безарар барои худ метавонд ки ба гӯши ҳамон корманд расонд. ва албатта ки обуна шудан ба канали моро фаромӯш накунед, наворҳои моро ба дӯстонатон фиристонед, лайкро монед, то ин ки ҳарчи бештар мардуми мо дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ маълумот гиранд, чунки донистани ҳуқуқ ва озодиҳо ин роҳ ба озодӣ ҳаст, ба озодии комил ҳаст, новобастагӣ аз дигарон аст ва ҳаёти шумо ҳарчи бештар ҳам равшану фароғтар мешавад. то бозидид дӯстони азиз, бо шумо ман будам Ҷамшед Ёров.